салом бачаҳои азиз, биёед якҷоя барои модарони азизу меҳрубон тӯҳфаи идона тайёр мекунем. ана ба лавҳаи тайёрӣ мо худатон назар афканед. мо ин лавҳаи зеборо чун ҳар вақт аст қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги зарди пастро интихоб кардам. акнун биёед рақами 8ро мо аз қоғази ранги сурх тайёр мекунем. қоғази ранги сурхро мегирем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо рақами 8ро паса таъсир намуда бо қайчи мебурем. ана ҳаминтар мо пурра мекунем. акнун поёни рақами 8ро ҳам таъсир карда ба охир мерасонем. ана ҳаминтар дохили онро ҳам пурра мекунем. рақами 8ро пурра таъсир карда ба охир расондем. акнун биёед онро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифте ба буридан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, ҳангоми бо қайчи кор кардан асло саросима нашавед. мо эҳтиёт карда рақами 8ро мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. буридани рақами 8ро мо давом медиҳем. мо расми рақами 8ро пурра бурида ба охир расондем. акнун биёед онро бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. ширешро мегирем, эҳтиёт карда мемолем. бо рақами 8 мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳаминтар часпондем. акнун биёед рақами 8ро мо бо чунин гулҳои зебо ором медиҳем. аввал мо гули зардро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги зард истифода мебарем. қоғази ранги зардро гирифте якчанд маротиба қат мекунем. мо ана ҳаминтар қоғазро қат кардем. акнун қаламро мегирем. дар рӯи қоғаз як барги гулро тасвир мекунем. ана ҳаминтар. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. бурида шуде мекушоем. эҳтиёт карда ана ду гул тайёр шуд. акнун мо ширешро мегирем. ана ҳаминтар мечаспонем. ширешро мемолем ба барги гул. ана ҳаминтар часпондем. акнун боз ширешро гирифта аз ин тараф ширешро молидем. ана ҳаминтар як гулпӯла тайёр шуд. боз ширешро мегирем, мемолем. бо диққат нигоҳ кунед бачаҳои азиз. ана ҳаминтар часпондем. дар ин тараф ҳамо ширешро молиде. эҳтиёт карда часпонде. ҳаминтар ду гул тайёр шуд. акнун бо гулҳои тайёри зард рақами 8ро ором медиҳем. ширешро мегирем, мемолем. ана ин гулро мо дар инҷо мечаспонем. боз ширешро мегирем, ба гул ширешро мемолем. гули дуюмро дар ин тараф. акнун гули охири онро мечаспонем. ба он мо ширешро молидем.
ана ҳамин тар бо гулҳои зард рақами 8-ро оро доде. бачаҳои азиз, акнун биёед мо анаин гулҳои гулобиро тайёр мекунем ва аз коғази ранги гулобии баланд истифода мебарем. коғази ранги гулобии баландро гирифте якчанд маротиба қатт мекунем, бори дигар қатт мекунем, коғазро баробар монда ана ҳамин тар боз қатт мекунем. дар вақти қатт кардамон саросема намешавем. акнун секунҷа карда қатт мекунем ва дар он як барги гулро тасвир мекунем. қаламро мегирем, анда ҳамин тар пурра тасвир мекунем. паса тасвир намудан бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем ба буридан шуруъ мекунем. ана гули мо қариб тайёр мешавад. бурида шуде. акнун мекушоем. анда нигоҳ кунед, ду гул тайёр шуд. бачаҳои азиз, бо гулҳои гулобӣ ҳам лавҳаро оро медиҳем. ширешро мегирем, мемолем. мо ширешро молидем. гули якумро дар инҷо мечаспонем. боз мо ширешро гирифта ба он мо ширешро молидем. гули дуюмро дар ин тараф часпондем. ана ҳамин тар. ҳамин тар мо часпондани гулҳоро давом медиҳем. ба он мо ширешро молидем. гули сеюмро ана ҳамин тараф карда мо часпондем. нигоҳ кунед, рақами 8 тора пурратару зеботар шуда истодааст. ба гули охирон мо ширешро молида ана ҳамин тар лавҳаро оро додем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги сабз мо ана ин баргҳои сабзро тайёр мекунем. коғази ранги сабзро гирифтем, қатт мекунем. қаламро гирифта дар рӯи коғаз баргҳоро тасвир мекунем. мо як баргро дар инҷо тасвир мекунем. барги дуюмро аз ин тараф тасвир мекунем. паса тасвир намудан бо қайчи мебурем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шуруъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан баргҳоро ба лавҳа мечаспонем. ширешро мегирем. ба барг молидем. ана ҳамин тар мо часпондем. боз мо барги хурдро мегирем, ба он ширешро молидем. ана ин баргро мо дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тар. ба барги дигар боз ширешро молида як тарафи рақами 8ро оро додем. боз мо ширешро гирифта ба барги калон ширешро молидем. ана ин баргро мо дар ин тараф часпондем. эҳтиёт карда саросема нашуда. барги дуюмро гирифтем, ба он ширешро молидем. ана дар ин тараф часпондем. акнун барги охиронро гирифтем, ба он мо ширешро молидем.
ана ин баргро дар ин тараф часпонде. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо тораф пурратару зеботар мегардад. Худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги бунафш мо ана ин гулҳои бунафшро тайёр мекунем. коғазро гирифте якчанд маротиба қат мекунем. боз мо ба се кунҷа қат мекунем. акнун қаламро мегирем, дар он тасвир мекунем. паса таъсир намудан бо қайчи мебурем. акнун биёд қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. бурида шуде мекушоем. ана нигоҳ кунед, ду гул тайёр шуд. акнун ширешро мегирем. ана ҳамин тавр мечаспонем. мо аввал молидем. бо диққат нигоҳ кунед бачаҳои азиз. мана часпондем. боз мо ширешро гирифта молидем. ана ҳамин тавр боз часпондем. бачаҳои азиз, гулҳои бунафш пурра тайёр шуданд. акнун биёед бо онҳо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ширешро мегирем, мемолем. ширешро молидем. гули якумро дар инҷо часпонде. ана ҳамин тавр. гули дуюмро мегирем, ба он мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр ба пеши гул часпонде. нигоҳ кунед, мо рақами 8ро бо гулҳои зебо ором медиҳем. гули сеюмро ҳам дар инҷо часпонде. боз мо ширешро гирифта ба гул мо ширешро мемолем. ана ин гулро дар ин тараф мечаспонем. мо ҳамин тавр часпондани гулҳои бунафшро давом медиҳем. ана ҳаминтавр мо оро додем. мо се гулҳоро ба якҷо часпондем. мо часпондани гулҳои бунафшро қариб ба охир мерасонем. боз мо се гулро ба як тараф мечаспонем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо боз пурратару зеботар гардид. акнун бо гулҳои тайёри гулобӣ лавҳаро зебу ором медиҳем. ба гул мо ширешро молидем. гули якумро дар ин тараф часпондем. ана ҳамин тавр боз ширешро гирифта ба гули дуюм ширешро мемолем. гули дуюмро мо дар ин тараф часпондем. акнун ба гули охирон мо ширешро молида рақами 8ро пурра намудем. ана ҳамин тавр часпонде. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. мо ин лавҳаҳои зебои идонаро барои модарони азиз чун ҳар вақт аст коғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, ҳар яке шумо метавонед барои модарони худ чунин тӯҳфаҳо тайёр намоед.
бо ҳамин намоиши мо ба охир мерасад. хайр, бачаҳои азиз, шод бошед.